Ассалому алайкум акай бобоҷон, ина хона 8-10 сотиқ. Ина исраҳай пеши хона раҳай, япараи хона раҳай, ая тараф ҳамсоя тамом. Ина стойкои забор. Инҷа ҷои дарвоза хати калида. Ис забор рафтаги то усталбара. Хона 54 квадрат, 1 метраш 54 дюйм, об 68, металлочерепица 0,45, 4 треза иси мешава, трезош ҳастай, трезои поён 2 дар 1 нимай. Пеша дари калон хатия трезаи бориги дабараш пеш бодния доштем, поли худ навес кирем. Навес мешава. Сваи 2 мм. Брусои 15 дар 15 задагиай. Абишотка, сетка. Ина дарини хона. Пол 20-ай, ай болои бруси 15 дар 15 тахтои 20 задагиай кар. Як комната 4 дар 3 гастини, материал ва 40 донаи дига барои поли якум, поли 2 метраш материал USB ҳастай. Инҷа кухни, душ, 2 комнатаи дига 4 дар 3, ишам 4 дар 3. Ина даринаш деволо 15, криша 15, изаспан задагиай, утеплит кардан дар кор тамом. Ис забор. Забор инҷа тамом меша. Ипараи хона момихе. Трезаи 2 дар 1 рим, трезаи кухни. Пеш поли худ навес меша 2 метр. Ния доштем бикунем, испед накардем. Ин хеле лесиса 2 метр меша. Хай касе дар кора дарин лесиса мекунам. На пишти хона. Ай пуш треза нестай. 5 метр аз забори ҳамсоя, ҳамаш худо хонохти. Паслайни регистрация кадом мешава ка хонава. Ҳама ҳамсоя тоҷикан. Ҳамсоя тоҷикан, ҳамсоя тоҷикан. Ҳама ҳамсоя тоҷикан. Қисмаш паслайна зиндагӣ мекунам ка. 8-10 сотиқ, ай метро кателин ки 50 километр то ҳами хонара дур ка. Ина хона. Ина маромада ка.